алайкум ҳамдиёрони азиз. Ман имрӯз хеле хурсандам ки устози азизи ман Муҳсини Даврон ба шаҳри Тюмень ба хонаи мо меҳмонӣ омаданд. Марҳамат Муҳсини Даврон. Раҳмат. Дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, ман имрӯз хеле хурсанд ҳастам ки дар шаҳри мусофирӣ ҳастам, дар шаҳри Тюмень бо шогирди азизам Фарзонаи Усмонзода ва апайҷони азизи ман ки Наргизахон холматова набинед, апаи моя ва дар ин ҷо ҷияни мо гӯям хато намекунем, Нозияхон ҳастанд. Ман хурсанд ҳастам ки имрӯз ба якчанд тӯи маъракаҳо даъват шудем ва мана худи имрӯз ба хонаи Фарзонаи Усмонзода ва апайҷони ман Наргизахон меҳмон шудам ва ба шумо мухлисони азиз гуфтанӣ ҳастам ки якчанд пас рӯз иншоалло мо бо шогирди азизам ба хоҳаре ки мо Фарзонаи Усмонзода ҳамон суруде ки буд дуэт. Эй духтаре ки чашми ба ноҳ мана куш, эй бачам агар ошиқи чашмони манӣ, мафтуни нигоҳ чеҳраи хандони манӣ. Кифоя? Саломат бошед дӯстони азиз, мухлисони азиз, шахсое ки бо тариқи одноклассик, фейсбук ва инстаграм бои дастгирӣ мекунанд, ҳамаи шуморо ман дӯст медорам ва ман гуфтанӣ ҳастам ки дар шаҳри Тюмень ҳастем ва ҳарчи ки аз тарафи мо хизмат бошад ба тӯи маърака мо ҳатман тайёр ҳастем. ду се рӯз пас Москва мешем ва север мешем. дӯстони азиз, як чиза бояд бигӯм ки барои шумо ман бисёр мехостам ки консерти ки ман 1 сентябр дар ноҳияи 8 мондам барои мардуми ноҳияи 8, ин ҷияне ки мо буд ки Нозияхон ҳамон кӯдаки зебои мо набинед ба хотири ҳамин кас будана сеҳат саломат шуданд бо дуоҳои шумо ва бо фотиҳаҳои шумо мегӯям ба ин дастурхони мо дӯсти азизи ман Акбарҷон ҳастанд. ҳарчи ки мо вақте ки ман ба Тюмень биём дӯсти азизи ман мо дастгирӣ мекунанд. иншоалло худо нигаҳбон бошад. ҳамаи шуморо мухлисони азиз дӯст медорем ва ҳатман рӯзҳои наздик клипи нави мо мешад, спонсори мо Наргиза апа. Да, мы планируем поставить клип и поставить концерт. Добро пожаловать, Мухсин. Я Спасибо. Очень рада, что ты в Тюмени. Вот. И у нас большие планы, ребята. Долго ждали Мухсина Даврона. Да, 2 года. Очень сильно уважаем, сильно любим, потому что он для меня очень такой, как объяснить, такой близкий человек, очень сильно близкий. Я всегда уважаю, что я всегда хочу, у него было в жизни все хорошо. Спасибо. Спасибо. Дай Бог, мухлисони азиз, ҳамаи шуморо ба консертҳои нав, ана гуфтанд ку афаи Наргиза ва Фарзонаи Усмонзода, шогирди азизи ман, рӯзҳои наздик консерти нав ҳам мешад ва клипи нав ҳам мешад. ҳатман интизор бошед. ҳамаи шуморо дӯст медорем. Худованд бо ниҳатҳои некатон ва ба гуфти гапҳои суруде ки аз мо интихоб мекунед нигаҳбонатон бошад. ҳамаи шуморо дӯст медорем. Хайр то бозӣ до консерт. Худоҳафиз. Худоҳафиз.